ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Конор Макгрегор айни замон пои шикастаи худро барқарор карда истодааст ва албатта ки бекор нест. ӯ дар твиттер қариб ба ҳамаи чемпионҳои UFC суханҳои ноҷоз зад ва имрӯз ӯ кори худро давом дода ба чемпиони UFC дар вазни ниммиёна Камару Усман визов дод. биён суханҳои Макгрегорро гӯш мекунем. Ман рекордҳои худро дӯст медорам. Ман боз як рекорди дигар мемонам вақте ки барои камарбанди вазни ниммиёна меҷангам. Ман аз ҳама нокаути зудтарин дар муҳорибаҳои унвонӣ дорам 13 сония, аз ҳама нокдаунҳои зиёд дар муҳорибаҳои унвонӣ 5 нокдаун ва боз як нокаути дигар дар муҳорибаи унвонӣ барои камарбанд. 3 муҳорибаи унвонӣ, 3 нокаут, 3 рекорд, навиштааст Макгрегор. ва дӯстон, чемпион Камару Усман хаб накард ва дарҳол ба Макгрегор ҷавоб дод. Ту киро ба нокаут рой кардан мехоҳӣ? Ту ба фикрам оиди трубкаи дуда истодаат гап зада истодаӣ. Хаб кун, вагарна ман Парье, Ҳабиб ё Диасро файрод мекунам ки онҳо боз туро шикаст диҳанд, навиштааст дар ҷавоб Усман. хотиррасон мекунем ки Камару Усман муҳорибаи навбатии худро зидди Колби Ковингтон мегузаронад. Конор боша ният дорад ки соли 2022 ба қафас баргардад. шумо ба бозгашти Конор боварӣ доред ё не? шаби гузашта ташкилоти ACA аз бозгашти варзигари тоҷик Бехруз Зухуров хабар доданд. акнун варзигари тоҷик Бехруз Зухуров бо рекорди 15-4 рӯзи 24 сентябр дар турнири ACA 129 бо варзигари бразилӣ Элисмар Лима бо рекорди 24-9 дар қафас во хоҳад хӯрд. турнири ACA 129 дар шаҳри Москва баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки Бехруз Зухуров охирон муҳорибаи худро зидди Роман Подругин гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. рақиби ӯ Элисмар боша дар муҳорибаи охирони худ дар муҳориба зидди Александр Матмуратов бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. акнун Бехруз ва Элисмар рӯзи 24 сентябр беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. мо ба Бехруз омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. шаби гузашта турнири ACA Young Eagles баргузор гардид ки дар полуфинали гран-при и турнир дар вазни 61 кг ҷанговари бебохти тоҷик Хуршед Назаров бо рекорди 7-0 дар қафас бо варзигари чечен Анзор Элгараев бо рекорди 3-1 вохӯрд ва дар ин муҳориба Хуршед бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда бо рекорди 8-0 ба финали гран-при ACA Young Eagles гузашт. худи ҳамон бега финалисти дигари вазни 61 кг Асвад Ахматов шуд. Асвад Ахматов дар муҳориба бар зидди Минкаил Ҳусейнов бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. акнун Хуршед Назаров бо рекорди 8-0 дар финал бо варзигари чечении худ Асвад Ахматов бо рекорди 5-3 барои камарбанд муҳориба хоҳанд бурд. мо ба Хуршед омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем ва албатта ки боварӣ дорем ки ӯ соҳиби ин камарбанд хоҳад шуд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канал обуна шуда фикр ақидоатонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.